мардуми Люблино ва бизнесмендо бубина ки ин мардак чӣ мегӯяд. Нахоҳем ин мардака ба ин дараҷаи биёрӣ. Ассалому алайкум. Гӯш кунед, ба далши гав мезанам. Ассалому алайкум ака бобоҷон. Ана магазин и дар Люблино, инами баъди инами дом торговый центр Люблино. Баъд инами магазини ма. Инами хе магазина. Не якум халатини магазини ҳалол. Ина иҷа касса. Ина ино средства. Ина и холодильник молочный. Витрина барои чипси семечка. Ино детские питания. Ино морозильник мороженое. Иҷа об витрина. Ина иҷа гӯшту колбаса. Барои гӯшт рабочий зона инами хонача мешавад. И бакалия. Инҷа дат барои сартер. Инаи ҷои выпечка мешавад. Мақсад ҳозирам бозор равон кардастем, мо кор кардастем. Осетинские пироги, шаурма, пицца. Клиентҳо ҳасту просто физически худо натонистастам. Инаи витишка барои кухни фильтр мондагим хеле абсолютно бо наметавонам моторш дар замина боз надорад. Баъд инаиҷа метавонад 4 та устал мона. Нимша кафечаи инаи барои 6 та овқот хӯрдан. Инаиҷа агар ҳуҷҷат дошта бошам инсон витрина мекунад барои авфото. Иҷа посудомойка мешавад. Волновка. Ой, инам хел окошко. Баъд инаи шаурма аппарат, и духовка, и рабочий холодильник. Инаи фурнитура. Инаиҷа оши самарқандӣ кардастем. Баъд инаи рабочий зона барои коргарои выпечка мешавад. Мақсад Диде магазина дар фурӯш монда. Кадмед ки мехоҳед ки магазини тиё бо тамоми шароит, ба тамоми санъатш, яъне дирасарш ки чойхона дар авқотхона чӣ мегӯянд хӯрокҳои болаззат ҳамаи намуд дар ҳамин пеши бозори Люблиное. Занг бизанед, аз нӯи бобоҷон салом бигӯед. Бачаҳо илтимос лайк, комментария фаромӯш кунед, то ин бародар зарур аст чиша фурӯша бародаро, амин точкаша фурӯша. барое ки як шаҳрдигар рафтааст ё зиндагиш дар дигар ҷой, хулосам хеле мушкилӣ дорад фурӯхта содаиш. А так ҷош ҷойи зура. Хуб фаҳм менем видеоро. Раҳмат барои дастгиритон. Алло нигаҳдор.